ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Канали мо нав мебошад. бародаро, дастгирии шумо пешравии мо мебошад. Мо барои шумо якчанд хонаҳои арзонро баҳри шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар ба шумо чунин хонаҳо лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. дӯстони азиз, хуб дӯстони азиз, хонаи якуми фурӯши мо дар 9 этаж мебошад. Як комнатага 37 квадрат мебошад дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархи 165 000 сомонӣ ба рубли музаб гардонем 170 000 рубли руси мебошад. хонаро сасияни шахтон дидесем бародаро, хайчи хелай ремонт чам ҳамаш ба талабот ҷавобгӯ. дӯстои ман дар ҷа аз соҳиби хона дигар ягон маълумоти дигар барои моро додагӣ нестанд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо ҳастанд. бародаро, метавонед занг бизанед, маълумоти бештара бо айхиди соҳиби хона пайдо кунед. бародарои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, канали мо нав мебошад, подписатсияро фаромӯш накунед. хуб дӯстони азиз, боз хонаи навбатии дихонага дар 4 этаж мебошад. домои 5 этажа дар тарафҳои корвон. бародарои азиз, нархи хона 230 000 сомонӣ ба рубли музаб гардонем 1 353 000 рубл мебошад. дигар дар инҷа соҳиби хона ягон маълумот додагӣ нестад. бародаро, барои мора фақат гуфтагиа ки харидори аниқ бошад, занг мезана, бо ягон чӣ муомила мекунем. бародаро, рақами соҳиби хона дар экрани шумо мебошад, занг бизанед, маълумоти бештара пайдо кунед. хуб дӯстони азиз, боз хонаи навбатии 4 этажа яккомнатага мебошад. 42 квадрат мебошад. дар маҳаллаи Зарафшон дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 278 000 сомонӣ ба рубли музаб гардонем 1 660 000 рубл мебошад. бародарои ман, соҳиби хона дар ҷа гуфтааст ки сум зарура мефурӯшемаш. агар харидори аниқ бошад, бо ягон чиз дигар муомила мекунем. занг бизанед бародарҷонон, касоне ки хона харанд бо ягон чиз дигар муомила мекунанд. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки меҳмон ҳастед дар канали мо, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. бародаро, хуб дӯстони азиз, боз хонаи навбатии 6 сотиқ аз 2 комната иборат мебошад. дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҷангалак, пишти аквапарк. бародаро, дар инҷа соҳиби хона гуфтагиае ки сум дар корай, мефурӯшемаш. нархиш 80 000 сомонӣ ба рубли музаб гардонем 477 000 рубл мебошад. дигар ягон маълумот додагӣ нестад. бародаро, занг бизанед, хай бо маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. хуб дӯстони азиз, охирон хонаи мо дар 1 этаж яккомнатага мебошад. поёни корвон дар шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 205 000 сомонӣ ба рубли музаб гардонем 1 224 рубл мебошад. дӯстони ман, дар инҷа соҳиби хона қайд кард, ов светиш постоянӣ мереза, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш садай, территорияи хона зурай, пеши бозорча поликлиника, камтарам арзон мешавад. гуфтагиай, агар харидори аниқ бошад, занг мезанад. бародарои ман, хонаободу сарбаланд бошед то навбари оянда.